салом алейкум дӯстони азиз, ҳама каса хуб ҳастин, саломат ҳастин, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Имрӯз қарор дорем бо дар канали Умедҷон Техноблог ва хати шумо бошад Умедҷон. Чӣ хел гиресин? Имрӯз бо қарор дорем дар магазин ва имрӯз бошад шуморо ба нархҳои телефонҳо шиносон мекунам ва телефонтон зери хатир нашмонам. Агар каси нархҳои телефонҳо актуалӣ фаҳмидан хоҳад, чӣ кор мекунед? Медорем ҳозира шудем Telegram. Вақте ки Telegram дорем бардор азиз, замин дар ҷои поискаш Realfon поисарти мебарем, мисол Realfon Москва. Десин? Не. Нархномаи мо ин нархнома пафтаги дар бораи нархномаи iPhone-ан, иҷа бу нархномаи Samsung ҳаста. Ки инҷа метавонем бинем ҳамаи нархномаро дар моҳи шарифи Рамазон нархҳои телефонҳоро арзон карда будем. Ҳозир баъди ҳамун нархҳоро иваз накардем, як дурза бо прайси нав мепартоем ҳатман то бар рӯзи якшанбера. Ва касе ки обуна шудаги нест дар Telegram гузашта обуна шуда монед ва ҳамеша бошад ҳоли нархҳои телефонҳоро мебинед. Samsung, Redmi, Poco, Realme, Honor, иҷа бо Tecno, Spark, Neo, Infinix, Itel, ҳамаи моделҳо дар нархномашон дар ҳамин Telegram канал ҳаста. Telegram-мо номаш гуфтем Realfon Москва. Realfon Москва поиста метавонед дар Telegram каналтон мебаред. Ва бардори азиз, дар магазин ҳама намуди телефонҳо ҳаста. Samsung, Itel, Realme, Redmi буҷаи сар кардаги. Баъд иҷа бо ҳаста Infinix-ҳо ҳастанд, Tecno Spark-ҳо ҳастанд, Tecno Spark 20 Pro Plus ҳаста. Ҳама намуди телефонҳо ҳастанд нав, пачка 1 сол гарантия шақати. Ай магазинмо ба нархи дастрас омода харидорӣ карданатон мумкин ай. Ва дар ин тараф шумо аксессуарҳо барои дилхоҳ аксессуар ҳаст. Иҷа powerbank, держатель, автозарядник, чихол, барои iPhone-ҳо книжка, наушникҳои беспроводной, кабелҳо ҳастанд. Ин тарафда блок қати кабелҳош ҳастанд. Ва ин тарафда бошад наушникҳои кабели, наушникҳои 300 рубла, 250 рубла. Иҷа бошад соатҳои дастӣ, планшетҳо, ҳама чизо дар инҷа дар наличӣ ҳастанд. Ва вақте ки магазин мо омадаем хеле телефонҳоро харидорӣ мекунед, албатта мо барои клиентҳои худмон бошад мисол чикор мекунем? Вақте ки телефон харидор мекунем, падарка отдельно метем, не тағам бошад. Ҳозир телефон гирифтеги на? Телефони Itel 70 гирифт. Ана бо телефони Itel 70. Ассалому алейкум. Чӣ хебрат? Саломатиён азам. Яка кор дабда. Хоб, ҳозир ҳамин бардор, ҳамин падарко соҳиби якта ҳамин падарка мешавад. Ин телефони Itel 70. Ҳамин телефони хитай таға худо хоҳад. Ин таға худаш кор дай. Ҳозир як абра дар ҷои корш истода ба доставка даги. Ира худо хоҳад доставка равон мекунем. Почта темболия. Почта ин ҳозир мебинем ки чӣ мебурад. Ин падаркои телефон. Падаркаи тағаро мегирем, мекушем таға ёк падарката. Падаркаи худо буромад. Так. Якта наушники AirPods. Наушники инҷа будааст. AirPods MT32 ин хеле наушник буромад. Таға худо да. Бегир полни дига наушник қади гӯш карда, катайси карда мегарди. Заряж 20-25 соат мебара. Хоб, ина барда худо хоҳад равон мекунам, полни афалия мекунам, хорошо? Гап нест, раҳмат барои заказ кардаги. Гап нест, брат, хоб. Хоб, ина бардори азиз, бардар мо якта телефон харидорӣ кард. Ин процесси видеода телефони Itel 70 харидорӣ кардаги, почта Россия ва падаркаша буромад наушники MT32 ки наушник заряж 20-25 соат мебара. Дар магазин ҳамин наушник фурӯшаш 1500 рубл местад. Хоб, чӣ хеле ки гуфтем, кадом бародаре ки касоне ки фарқ надора, клиентҳои омадан магазин мо телефон харидорӣ кардан, мо вай бародаре мисол як падарка метем, падаркамо кадом намуд падаркаҳо будан то ин вақта будан фен буд барои бачаҳое ки мисол мӯи сар дорам, мӯи саршон қоқ мекунанд, имина хадам фен истифода мебарам, мисол мӯи саршон қоқ мекунанд, бачаҳо ҳастанд. Ва иҷа ҳастан массажёр барои бародарое ки мисол гуфти гапо массаж, пассаж 3-4 нафар дар як квартираен, я массажёрро мегирӣ, 3-4 нафарро мегирӣ, истифодаш мебарӣ. Скорсш 6 та скорс дорад, 4 та насадка дорад. Ина массажёрро вақте мегирӣ, ин инҷа да, ина мисол нигоҳ кунед. Кнопкаро зер мекунӣ. Ва ина мисол як та насадкаша мезанӣ дар инҷа. Ина я насадкаша ма задам, нигоҳ кунед. Ина 6 та скорс дора. Дидесен 6 та скорс дошт. Полни мегирам, массаж мекунам, мерава, короче. Ин бо мекишем мемонеш, мисол насадкаша иваз карда истифода будан то мумкин заряжиш 2 соат, 3 соат свободно мебара. Ва инҷа бошад мошинкаҳои универсални вақте ки мебурояд. Мошинкаҳои универсални мо чӣ хеле мошинкаҳанд? Ина мошинкаҳои универсални мо касоне ки мегӯянд ки мошинкаҳо 100 рубла, 200 рубла, нигоҳ кунед бардори азиз. Ин мошинкаҳои универсални нархш 1200 рубл дар магазин мо фурӯш наместа дошт. Ина мошинка гиром мешавад, зарядник, кабел ҳама чӣ дорад дар комплекташ. ин хел мошинкаи зарядаш бошад. Аз 3 соат то 4 соат мебара. Насадкааш 4 та насадка дорад. Любой насадкаш истифодаш бурда измин карда мунтан мумкин. Бе насадка ина мошинка қиш барои ришгирӣ, кантовкагирӣ мешавад. Насадкаро мондим метавонӣ ки мӯи сар пас кунӣ. Ва равған дорад иҷа бошад зарядник.
комплект дида ҳама чиз ҳаст. Ин мошинка ном дорад, чӣ хеле гуфтам, мошинка универсални. Ҳам барои риширӣ, ҳам барои мӯйсаргирӣ. Ва ҷа бошад, чӣ хеле гуфтам, на падаркаи дигари мо бо наушники AirPods 20-25 соат зарядаш мебара ва колонка баъзе бо бисёри бардорон дида чӣ хеле ки медиҳед, колонка мебаранд, колонкаи хоку, ан хеле колонкачаакай. Заряди ирам бошад 1200 мач батарея кашай ва зарядаш бошад примерно 4 соат минимум мебарад. Ин хеле колонкачааки дига. Инҷа буд бо ин хеле соатҳо буданд, соатҳо қатъи браслетҳошон буданд, соатҳои холӣ худшон буданд. Ҳамин хеле падаркҳо айнои магазин мебуромад, вақте ки айдири мисол касе ки телефон мехаре, я падарка медоҳед, мисол соат ай ҳама падаркаи арзони мо буд даҷа 900 рубла. 900 рубла соат қатъи браслетш буд. И бо смартвачҳо буданд, даже телефонои Itel 70 падарка монда буданд. Касоне ки дида бошед, касоне ки биридаган ушакай барои иштироктон раҳмат, барои ай моро вибр карда телефон халактон да раҳмат калон. Эмра падарко буданд. Хоб бардори азиз, ҳозир барои чи видеоро мо буролисам, аснои мақсади ман ин буд ки шумо дар комментария нависен бо чи nom падаркоро мо да байд кунем. Худо хоҳад барои и поток дам падарка да байд карда дем. Падаркоро чӣ хеле десен, чанда монда яхдаш? 1 та 2 та 3 та 4 та 5 та 10 та дига падарка монда. 10 та падарка ки тамом кардем, худо хоҳад бо падаркаи нав монданем. Ба ин хотир фикротон нависен, чи nom падаркоро монем идофина да. Худо хоҳад ам хеле падаркоро да байд карда мерем. Хоб шумо вибр кунед, кадом телефони даф монем. Ниё кунед. Телефони яки қимат монда ноха буҷет нест. Ба ин хотир мисол ман шумо мегӯям, мисол на телефони Realme Note 50 мондано мумкин аст, Itel 70, телефони Redmi A3 ёки Tecno Spark Go ёки Infinix. Кадом адаша? Ниё кунед бардораз. Телефони Infinix, Tecno Spark Go, Redmi A3, Note 50 ёки Realme Itel A70. Ай 5 та модел, я моделш интихоб кунед, 2 та телефон падарка мемонем бардор азиз. Фикротон дар комментария нависен, фикрои ҳар як шумо мода муҳим аст ва худо хоҳад ба дастгирии шумо вивр мекунем ки ғолиби навбатии телефони мо 2 та падаркаи астанои шоҳҷоизаи мо ки мешавад. Дар комментария ҳатман фикротон нависен. Барои муроҷиат кардантон магазини мо метавонед ки рақамое ки дар рӯи экран барои заказ несонага ҳамин рақамода дар WhatsApp муроҷиат кунед. ҳатман шумо да оператор оперативни ҷавоб метиҳад. ҷошда доставка Тоҷикистон, Россия, ҳама шаҳрош, Москва ба то почта, Россия метро, ҳама ҷо доставка дорем. Метавонед ки бемалол муроҷиат кардан кен. Бардора доставка бесплатна нест. Доставка мо платная, барои ки курьер ҳамин ҳисоб зарплата мегирад. Ва доставка ба ҳама территория ҳастад. Агар худтон магазин омада хоҳед, адресои мо шаҳри Москва, метро Бутырская, 4 выходи метро мебурем, торговый центр Зеленый. Магазин Реалфон ҳар рӯза аз соати 10 саат то соати 10 бегара кор мекунад. Бемалол омадантон мумкин аст ва одновременно дар инҷа авиакасияи Real Avia ҳамаста чӣ десем бардор мози хати клинг абзесай ва Real Avia рақамо барои муроҷиат 925 371 0388. дар ҳамин рақамо муроҷиат мекунед. Оператор шумода ҳамаша мефаҳмад авиакасир билет куҷо арзонай, куҷо қиматай, куҷо бигири выгоднияй, кай бигири выгоднияй, ҳамаша подробни чотка карда шумода мефаҳмад метиҳад ва бемалол муроҷиат кардантон мумкин аст. Real Avia ва Realfon дар хизмати шумо аст. Саломат бошед, худтон эҳтиёт кунед.